Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикони YouTube канали мо Арзон ТЖ. Ҳама каса соден хубен, зиндаву сарбаланд бошед. Дӯстон, имрӯз 23 феврал соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар рақамҳоро экран буда 911 32 43 44 суратҳоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пурраашро реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. ва дӯстон, касоне ки телеграм дошта бошед, ҳатман бидонед дар телеграм канали мо подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Силкаи телеграм канали мо дар таги комментария модага. Ҳама каса бидонед подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Лайкҳоро бизанед ба хотири меҳнатҳои мо дар канал подписатсия кунед. Ба ҳаматон тамошои бу фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафҳои Янги Обода қарор дорад. 5 дар хона буда ва дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. дӯстон гуфтагӯяд ки 5 тои дигар падвал дорад. гирду атрофаш маҳкам дарвозаҳо часпондагӣ ҳастанд. нархи хонара 520 000 сомониш мегӯяд. боз аз номи сомона гап занед, арзони хуб мекунад гуфтагӯяд. хулас дар наздикиаш мактабу магазин, больница, садик ҳастай. обу свет мушкилӣ нест. рақамҳои ватсаби соҳибхона 38 85 85 59 хади ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, хона дар Дарёобода гуфтагӯяд. 4 дар хона ҳастае, 6 сотиқ замин, дута поёна дорад гуфтагӯяд. кӯхни қатъӣ, дута болода, яъне ки хона дуэтажае. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин, обу свети доимӣ ҳастае. нархша 295 000 сомониш мегӯяд. боз камтараки дигар савдо дорад. рақамҳо барои тамос 553 62 93 93 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае. хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Зарафшон, деҳаи Арумуғонда қарор дорад. ду дар хона ҳастае дӯстон гуфтагӯяд ва 6 сотиқ замин, яъне ки хона ремонт талабай, ремонтш мекунӣ, медурои зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 165 000 сомониш мегӯяд. муомилаи хуб гуфтагӯяд дорад. рақамҳо барои тамос 205 71 79 79 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафҳои Мошинбозорда хона қарор дорад. ду дар хона ҳастае, кӯхни баняи дарунӣ дорад. гирду атрофаш маҳкам ва дар 1.5 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хона бародари азиз 198 000 сомониш мегӯяд. камтараки дигар, яъне ки савдо дорад. савдо дар назди ҳамин хона мешавад. илтимос беҳуда ба телефон карда савдо накунед. рақамҳо барои тамос 988 06 04 07 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашро аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои дачаҳои Лучоби Поён гуфтагӯяд. 5 сотиқ заминае, 3 дар хона ҳастае. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд гуфтагӯяд. обу свет дорад. суроға дачаҳои Лучоби Поён, канечкаи маршруткаҳои 47. дар наздикиаш мактаб дорад. нархи хонара 250 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос дар экранои шумо
110 74 24 24 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман як таи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, мегузарем ба шашмин июли имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи хона ремонтҳои беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафҳои Гулбутада қарор дорад. 4 дар хона ҳастаи дӯстони азиз, гуфтагӯя ки дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 400 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 933 28 18 16 қади метавонед ба ҳамаи рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед ки саводошон кунед, марҳамат дар рақамҳои 911 39 43 44 суратҳоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пуррашро ки дар наври оянда реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, 7 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакида ҷойгир аст. замини ҳамвор гуфтагиай дар назди ҳавли мактаб, масҷид, трансформатор, магазин ҷойгир аст. дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Хокалида қарор дорад. 2 дар хона ва 7 сотиқ замин. дӯстони азиз, 2 та ҳезонхона дорад гуфтагиай, 1 та ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳама чиз дорад. документош 100% ҳастанд. нархи хонара 250 000 сомониш мега. камтараки дигар боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос 783 82 83 83 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшӣ мунасиб дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Гулбута. 3 дар хона аста, яъне ки хона коробка мебошад. гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ. 3 дар хона гуфтем ва дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нарша 240 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 170 49 89 90 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. лайкҳоро бизанед. хайр то наврои оянда. худо нигаҳбон.